ассалому алейкум дӯстони азиз, созер нағзен саломати хуба як нуқтаи савдора ма шумо доз тавсия метиҳем. Аксияи беҳтарин рафтаистаи грандиознаи аксия. Инамҷа чизе ки мебинен арзон шидагай нигоҳ кунен. халатошон аз 100 сомон сар мешава то 250 сомон. то 250 сомон фасонои беҳтарин доранд. Иҷода буд войко ҳастай, курто ҳастай, болопушо ҳастай, кожинка, тройка, хулас ҳамаи чиз доранд. беҳтарин нархҳо кати пешниҳод кардастанд. Марамат бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза мешавад. 9-ум қатор. Рақамашон ҳаст дар экран. Барои маълумоти бештар бо метавонед хичонда муроҷиат кунед. духтаракои хушрӯ, аз аксия истифода барои нигоҳ кунед. аксияи беҳтарин рафтааст. инами курто 280 сомон кам набуд. ҳозир аксияда 190 сомон кардаган. ҳамқа стилиш хушрӯай бо материалша бинен. чихе фасонай 190 сомон размерошон ваяй духтаро стандартай тақрибан то ҳами 54 56 ҳатто мешава. марамат биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза мешава. иҷа 9-ум қатор. иҷа да нигоҳ кунед чихе цветои хушрӯ дора ва ира бинен духтаро. ина расветкои беҳтарин дора. сиёшам ҳастай, ина чомна коричневишам аст, бо инаи светлишам ҳастай. хулас 190 сомон духтарако. капшон дора, фасонак, гармакак. иҷа да нигоҳ кунед да интихоб чихе бисёрай. дигар намуди куртоям ҳастай. ино чанд сомон? инаи куртотона ино нигоҳ кунед литучи мышай диден 600 сомон мефурӯхтанд. ҳозир аксияда 400 сомон кардагиян. фақат я бардови дора тамом. аз ин буд дигар цветчам ҳаст. мана кабутшам ҳаст духтарако. марамат бо метавонед мана диден чомнасини будай. марамат метавонед аз ин цветчам харидорӣ кунед. беҳад хушрӯ борошон ҳам сифаташ нағзай, ҳам нигоҳ кунед стилош чихе хушрӯай. саракои хушрӯ касе ки киртагир буд марҳамат аксия рафтастай. нигоҳ кунед нами кирто 250 сомон буд. ҳозир 150 сомон шудагай. бинед чихе хушрӯчай. материалшам аҷоибай, ҳичи намешава. стилшам хушрӯ духтагай. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвозаяй 9-ум қатор. ина бо биёен иҷада кирта бисёрай духтаро. омада ай пеш тамошо кунед. ё ки нависен шона рақамашон ҳаст дар рӯи экран. нависен дар равакак доставкатон мекунанд. ва духтаро нигоҳ кунед чихе двойкачаи фасонай 100 сомон ай бовар мекунед. я намуд хушрӯай 100 сомон. не ки 10 дона 15 донаш мондагай успет кунед. нигоҳ кунед чихе хушрӯчай. ина сиё дора, фисташкови дора. материалшам беҳтарина, хичам 100 сомон да ягон ҷо хел двойкаи хушрӯ ин нарх намеёвен. духтаро успет кунед. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 9-ум қатор. нависеншона бо суратошам мепартоянд. хушрӯгии двойкора бинен духтарако. ира бинен беҳад фасонай. баъд аксия рафтасе 250 сомон буд. ҳозир чанд сом шид? ҳозир 150 сомон кардаган. материалша бинен чихе хушрӯи духтаро. марамад ина каседа дар корай. ина стандарта на размерашон стандартай. то тақрибан то ҳами 54 56 ҳатто мешава. леки бовар кунен бурд мекунен. 150 сомон шудагае. ина расветкоша бинен чихе хушрӯай. материалш беҳтаринай. шушта мепӯшен ҳичи намешава. 150 сомон. ҳатман биёен духтаро. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза духтаро 9-ум қатор. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. барои маълумоти бештар бо метавонед хичонда муроҷиат кунед. нигоҳ кунед иҷада бо дигар намуд киртаако ҳастай, двойкаако ҳастай. хулас биёен маҳқултон мешава. ина духтаракое ки двойкагир буден марҳамат. ҳозир ма шумода як нуқтаи савдора тавсия метиҳем. аксия рафтастай бинед чихе двойка хушрӯчай. ҳам кожинкача дора, ҳам киртаи базви дора. 200 сомон кардагиян. хабар дорен духтаро 200 сомон. ино 280 250 кам шуда буд. ҳозир боша аксияда 200 сомони шудагай. аз ин бо сиёшам ҳастай. ина нигоҳ кунед чихе хушрӯай. ҳам материалакаш фасонай, ҳам мисол ина кожинкачаша ай болои дига чизакоям мепӯшен. мана сиёша бинед чихе хушрӯ духтаро 200 сомон. бозори Корвон тарафи Тилобозора иҷа
байни 7 و 8 дарвоза 9 қатор. Ана ин намуд двойкоям ғав сакакан бинен чиха хушру. Иноям ҳамаш кирта доран, киртои базави дига чизокатиам мепушен 200 сомони духтаро бурд мекунен. Ина аз акция ҳатман истифода барен. Ира бинен жимпир буре ғав сай. Ира бинен духтаро 200 сомон. Киртошам остин дарозана. ҳамаш киртошонам остин дарозан. ба ҳазур мепушен духтаро. Марҳамат, рақамошон ҳаст. Имконияти омадан надошта бошед, нависен хичон дарава как шумода доставка мекунан. бехабар намонен духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен. халати фасон ина брукушкати 100 сомон. Як нуқтаи савдора ма шумода тавсия метиҳам. ҳатман биёен. Ина миноро 100 сомонӣ кардаганам қахушучай боса букакай. Ина цветошам ҳастай. Диден 100 сомон. бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 7 و 8 дарвоза айҷа нигоҳ кунен. материалаша бинен чихо хушрӯ. 9 қатор марамад рақамошон ҳаст. страничкашон отметид кадагим будроен бо тамошо кунен. чанд та расветка дора, ҳамаш 100 сомони брукошон кати. Ана қисми болора нигоҳ кунен. инҷа халат бисёрай. халатошон назанами 100 сомон сар мешава то 250 сомонара. Иҷа дава 150 сомон ҳастай, 200 сомон ҳастай, 250 сомон аст. хулас қимат халатшон 250 сомонай. ҳатман омада тамошо кунен. имконияти омадан надошта бошен духтаро бинависен хичон сураттон мепартоянд. ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен, доставкатон мекунанд. ира бинен ҳамаи цветош ҳаст. ина духтаракое ки шӯбачаи тигри пристабден як нуқтаи савдо да омадай. бинен чихи хушрӯ ази бо аднатонишам ҳастай, дигар асветкошам ҳастай. нигоҳ кунен фасониша. ино инами 1000 чанд сума буд. кам мондагай акция эълон кардиян 650 сомон. натуральная беҳад хушрӯ. бинависен, рақамошон ҳаст дар рӯи экран. нависен, бо дигароша суратоша мепартоя ёки инстаграмшона будроен бинен да ҳамаш суратош ҳастай. янамуд хушрӯа ира бинен 650 сомон. баъд инчунин дар ин нуқтаи савдо инахе кожинкаака омадагиян. нигоҳ кунен, ирам акция эълон кардан. нархошона 250 сомон кардагиян. иям хушрӯ места, размерош ҳамаш ҳастай. и қисма бинен да ҳамаи чи доранд. двойка доранд, тройка доранд, баъд киртои хушрӯ доранд. хулас биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 7 و 8 дарвоза 9 қатор. ира бинен интихоба бинен духтаро чихо бисёр айҷада. инаи чанд сумай? инаи кожинка ай двойка ая? и чанд сумай? ира бинен чихо хушрӯ 250 сомон. платяшкача вайш хушрӯ инами материалаш дига хелай муллой макай. хулас ина каседа дар корай ҳатман ҳамин нуқтаи савдо биёен. духтаракое ки киртои ангурка, двойкои ангурка мековен, марҳамат, як нуқтаи савдо да омадай бо акция эълон кардаган. нигоҳ кунен, 350 мефурӯхтанд, ҳозир 250 сомон кардан. ҳамиқа хушрӯчаяй брукшам бинен, клёши фасонай хичонам чанд та расветка дора. ази сиёшам ҳастай. диден двойкои дигар намучам аст 250 сомони. инчунин туничкои хушрӯ доран. туникоошона 130 сомон эълон кардан. 160 180 мефурӯхтанд, аз 130 сомон штагай. биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор. духтарако байни 7 و 8 дарвоза 9 қатор. омада наметонед бинависен хичон дар рава как шумода доставка мекунанд. анамихе тройкачои хушрӯра 120 сомон кардагиян. духтаро акция рафтестай. марамад ина каседа дар кора 120 сомонӣ. ина устинакушон дарозакай туникаша манам нигоҳ кунен. и тонки вилветай. марамад ина каседа дар корай биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 7 و 8 дарвоза 9 қатор. ай бо дига цвечам ҳастай. бадене хеле платячоошон хушрӯ духтаро ира бинен. фасонак платяяй диден остиндоракан. мана нархои инора 100 сомон кардагиян. ази чанд та расветкаи фасонай. мана диден духтаро ишаишта хушрӯ 100 сомонӣ. омада наметонед бинависен, шуна рақамошон ҳаст дар рӯи экран. дарава как хичон шумода равон кунанд.